Салом дӯстон ва боз як бозии дига барои пулкоркунӣ дар телефон. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва мо бозиро сар мекунем ва ними стаканҳои дидесен ҳамиёро тӯбчаро то болоро мебарем ва агар буридем мо 100 танга кор мекунем. Ва ина ман 100 танга кор кардам ва агар бихоҳем ки пулмон зиёдтар шавад инҷа поёни 100 XD нависаги ҳамия зер мекунем ва рекламамонро нишон медиҳад ва ба ҷои 100 200 як баробар пулкоркунимо зиёд мешавад ва рекламаро тамошо кардем бучид ва ман 200 танга кор кардам. ва барои пуломона гирифтан мо бояд регистратсия кардагӣ бошем, 6 бор реклама тамошо кардагӣ бошем ва ҳозир ман 5 та тамошо кардагим, яктаи дигаш мондагиае. ва мо ними сандуқчаро зер мекунем, дар инҷа ҳам реклама тамошо мекунем ва пул кор мекунем ва опена зер мекунем ва мо дар реклама нишон медиҳад ва баъди реклама бучидан мо 12 танга кор кардем. ва баъди 31 сония бо мо метавонем реклама тамошо кунем ва бо танга кор кунем. ва дар инҷа боша шумо метавонед рубин бихаред ва ё ки реклама тамошо кунед 10 танга ё ки 5 рубин кор кунед. ва дар инҷа боша инструментҳо ҳастанд барое ки пулкоркунӣ шумо осон шавад ва инҷа нархошонае шумо ҳамаи инструментҳоро мехаред ва пулкоркунӣ шумо барои бозӣ кардан осон мешавад, бозиро тезтар мегузаред. ва дар инҷа боша вақте ки шумо 15 реклама тамошо кардед 20 танга кор мекунед ё ки агар 10 раунди бозиро гузаштед 20 танга ҳамчун тӯҳфа падаркатон меояд ҳамин предложение. ва ина барои реклама тамошо кардан луки дрова зер мекунем. Дар ҳамин ҷо мо бояд ки 6 реклама тамошо кунем барое ки пуломона гирифта битонем. ва ин инҷа 25 нишон додагиае, ма 5 таша тамошо кардагим, дар як рӯз метавонед 30 та тамошо кунед ва зер мекунем, мо дар реклама нишон медиҳад. Чарх тоо мехӯрад, ба таври автоматӣ мо танга ё ки рубин мебарем. ва ина ман 10 танга кор кардам ва баъди 12-13 сония бо мо метавонем ҳамхел реклама тамошо кунем ва бо ҳамхел танга кор кардан бигирем. ва ина ман регистратсия кардам, 6 бор реклама тамошо кардам ва метавонем онлокмаро зер кунем ва бибинем ки чанд қадар танга кор кардем, баъд метавонем пуломонро бигирем. ва дар инҷа визраро зер мекунем як бори дига, баъд инҷа кашлокҳоро нишон медиҳад, PayPal, Payeer, Gcash ва ҳамин кашлокҳое ки дидесед дар ҳамиҳо метавонем пуломонро бигирем. ва ина 10,000 тангаш 7 сент мешавад, 13,000-аш $1, 50,000-аш $4.5, 150,000-аш $14, $14.5 мешавад. ва чанд қадари танга бисёртар кор карде, ҳамон қадар алиш карданаш хубтар мешавад, яъне пул бисёртар мегирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.